аз сабабе ки давлатҳои осиёи марказӣ омадани русҳо бевиза мебошад, аз тамоми фурудгоҳҳои Федератсияи Россия, аз тамоми ширкатҳои ҳамвора барҳам битием. Мо низ хаб намешинем. Ман хона дорам, акам гражданин ва кор мекунанд официально. Ман метавонам РВП ё ВНЖ гирифта ҳами въезда ясола мешава махкам кардан. Духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. Ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. Барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. Духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед, хабарҳои заруриро баҳри шумо пешниҳод мекунам ва дар видео ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. Чӣ хеле ки медонед, дирӯз оиди мобилизатсия дар Федератсияи Россия ма барнома кардам ва ҳамаша фаҳмондагиам. Касое ки мехоҳанд бидроен видеои динангиро тамошо кунед, оиди ҳамин масъала маълумот мегиред. Имрӯз оиди нарху навои билетҳо яку як қиматшавиш суҳбат мекунем. Чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Россия айни ҳол мобилизатсия эълон кардагиянд ва ҳама шаҳрвандои Федератсияи Россия кӯшиш кардесанд ки берун аз Россия бубурӯянд. Аз сабабе ки давлатҳои осиёи марказӣ омадани русҳо бевиза мебошад, ба ҳамин хотир нарху навои билетҳо яку якбора боло рафт. Айни ҳол аз Федератсияи Россия махсус ба ҷумҳурии Тоҷикистон нархи билет баробар мебошад ба 80 000 рубл. Яъне 80 000 рублш $1400 мешавад. Бинед ки чӣ қадар нарх боло рафтагиай. Ва иҷа як савол ба миён меояд. Оё нафароне ки 2 ҳафта ё 3 ҳафта пешакӣ нархи билета арзон гирифтагиянд, ба ваё ягон алоқамандӣ дора ё ин ки не, хушбахтона ягон дахолат надора ба у нафаро? Касое ки пешакӣ билет харидагиянд, шумо ба ҳамун билетотон, ба ҳамун нархи харидагитон метавонед ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар кардан гиред. Аз тамоми фурудгоҳҳои Федератсияи Россия, аз тамоми ширкатҳои ҳавоӣ нархи билет гарон мебошад. ин буд як камтар маълумот оиди нархи навои билет. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Хуб гӯш кунед ки ба саволотон ҷавоб бигиред. Манучер нависондай: ассалому алайкум додарҷон, миннатдории худро ба шумо мехоҳам баён намоям. Барои хизматҳоятон раҳмати калон. Ҳама вақт дар хизмати халқи сарбаланди тоҷикон бошед, хонаобод бошед. ҳазор раҳмати калон. Худованд кунад ки ҳар яки мову шуморо нигаҳбон бошад. Дили шикаста нависондай: ассалому алайкум, ман камубеш қирғизиро мефаҳмам ва вақте комментҳои қирғизоро хондам, нисбати мо тоҷикҳо хело ҳам гапҳои қабеҳ ва туҳматҳои зиёде нависондагиянд. Аммо дар каналҳои мо тоҷикҳо мо ҷангеро дар баръакс дӯстиро мехоҳем ва қирғизҳо ҳам бародари мусулмони мо ҳастанд, гуфта навистодагиянд. Ин қирғизҳо одам намешаванд. Бале, дуруст қайд кардагӣ. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ложни информатсия бениҳоят зиёд шидагиянд нисбати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мо низ кӯшиш мекунем ки бо далелу фактҳош ана ҳамон кӯшишҳое ки мекунанд ҳамвора барҳам битием. Мо низ хаб намешинем. Справедливост нависонда: як савол дорам, ака юридический савол. Ма банк қарз дорам, не ки муҳлати ҳуҷҷатом, яъне патент мигратсионкам тамом шидай. Мара қапан депорт мекунанд, ба қарз чӣ хеле мешава? Илтимос илоҷаш бошад ҷавоб де. Пешакӣ ҳазор раҳмати Аллоҳ. Дар ҳолати ба охир расидани ҳуҷҷатот, вақте ки тира дастгир кардан, депортатсият мекунанд ва ӯ қарзе ки ту дори метавонӣ ки аз ҷумҳурии Тоҷикистонам пардохт карданаш бигирӣ. Дар ҳолати пардохт накардан ба ҷавобгарӣ кашида мешавад шаҳрванд. Чӣ хеле ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз банк қарз мегирӣ ва пулта пардохт намекунӣ, бо тариқи суд аз ту пулта мегиранд, дигар давлатҳоро ҳам ҳамин гуна мебошад. Ва боз як роҳи дигараш ҳамие ки метавонӣ границаи Қазоқистон бигзарӣ, ҳуҷҷатота айсари нав кунӣ ва боз Россия биёи кору фаъолията идома битӣ. Сафарбек Давлатов нависондай: ассалому алайкум, акаи Сорбон, ман дар Москва 250 рубл штраф гирифтам. Дар вақташ супоридам. Ягон проблема намешавад дар граница. Аз пешакӣ ташаккур. Вақте ки пардохт кардагӣ ҳасти, ягон мушкилӣ ба вуҷуд намеояд, бародари азиз. Як каси дигар нависондай: салом ака, ма ба Россия омадам. Регистратсиям ба работа нависондагӣ. Худам кор накарда шиштам, хонаҳои ҷураҳамонда гашта, ҳамин ки биравам мешава ё депортатсия мекунанд. Яъне мигратсиони карта да работа нависондагӣ бошӣ. Агар ки
ки корам накардаста бошӣ ва ҳуҷҷат надошта бошӣ, бале метавонанд ки тра дастгир кунанд, депортатсият кунанд. чунки вақте дар мигратсиони карта работа менависонӣ, бояд ки патент дошта бошӣ. фарқ надорад ту кор мекунӣ ё ки не. мусо нависондай: ассалому алайкум ака, дар тоҷикистон военни билет чӣ тавр гирам, хизмат нарафта. хизмати алтернативӣ меган бо пардохт кардани 26880 сомон дар суратҳисоби амонатбонк аз хизмати 2 сола озод мешавӣ ва дар тӯли 1 моҳ военни билет мегирӣ. ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. собиров нависонда: салом алейкум, агар военни учёт намонем чӣ мешавад? оиди мобилизатсия дар Федератсияи Россия дар назар дора и бародармон, касое ки дар Россия гражданин мебошанд ё ки хизмат кардагиянд дар Федератсияи Россия, ана ҳамон шахсиятҳо дар ҳамин қонуни нав ворид мешаванд ва аз Федератсияи Россия берун баромада наметавонанд. ҳозиражда танҳо касое ки хизмат кардагиянд дар учёти военни худшонам мондагиянд, ин қонун ба ҳамво тааллуқ дора. идрис нависонда: ассалому алейкум бародар, раҳмат барои наворот. мара патентам бучидагия, прописка дорам 10 рӯза, билети туда обратно бигирам, мешавад? бале мешавад, лекин 10 рӯзи дигар ту дар Федератсияи Россия қарор дорӣ. метавонӣ ки эҳтиёт кунӣ, чунки барои 1 рӯз ё 2 рӯз бе патент гаштан метавонанд проблемат кунанд. бо як каси дигар нависондай: салом ака, ман ав 1 моҳ шид омадам барои кор, регистратсия кардам, 3 моҳада кор нест, гашта бирам депорт мекунанд, мигратсионкам работа нависондагия. агар ки 1 моҳ ё ки 2 моҳ бести, вале регистратсия дошта бошӣ, дар аэропорт депортатсият намекунанд, вале агар дар раҳ руда рейд биқапанта, барои патент надоштан метавонанд проблемат кунанд. агар ки дар аэропорт пурсанд ки работа нависондагия чӣ ба патент надорӣ, меги омадани мара нав 2 моҳ ё ки 3 моҳ шидай, кор наёфтам, ман мерам обратно. дар ин ҳолат ягон мушкилӣ намешавад. давлатов нависондай: акаи сорбон, салом алейкум, созен тинҷен ака, ман кредит дорам, метавонам тоҷикистон 1 моҳа пас биём, 2 моҳаша наспоридам, бекор мондам, раҳмат. дар ҳолате ки 2 моҳаша наспоридаи бо тоҷикистон миёӣ, метавонанд ки запрет на въездет. фирӯз тиҷай нависондай: салом ака, ман хона дорам, акам гражданин ва кор мекунад официально, ман метавонам РВП ё ВНЖ гирифта. ба воситаи бародар ягон чиша ту гирифта наметавонӣ. ба воситае ки хонарам дошта бошӣ, ту гражданство гирифта наметавонӣ. метавонӣ ки аз нол ҳуҷҷатҳои худта биспорӣ. вале бо як гапи дигаре, агар ки бародарат гражданствои Федератсияи Россияра дастрас кард, падару модарат ба воситаи бародарат гражданин мешаванд ва баъд ба воситаи падару модарат метавонӣ ки соҳиби шаҳрвандии Россия шавӣ. ибрагим нависондай: ака илтимос ҷавоб те важняй, кияи 2014 растамошка чанд сумай ай Россия бурданим, илтимос бугу. бародари азиз, ҳар як мошине ки вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад, дар таможни нархномаи худша дора вай мошин ва ҳамун нархномара ба фоиз ҳисоб мекунанд ва ҷавоби растамошкаш аниқ мешавад. зафар нависондай: салом алейкум ака, меган 27 сола боши хизмат мебаранд, меган и гап дурӯғай. касое ки 27 сола шидагиян аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. юлдошев нависондай: ассалому алейкум ака, чӣ ба нархи билет сразу хестай, барои чӣ? дар ин мавзӯъ дар аввали видео суҳбат кардам ва ҳамаша фаҳмондам бародар. зикруллои фатҳулло нависондай: салом алейкум ака, ман 12 октябр 28 медром, тоҷикистон бирам, мара хизмат мебаранд? не бародари азиз, хизматат намебаранд, даъватат намекунанд. тураева нависондай: салом ака, ҳами въезда 1 сола мешава маҳкам кардан? бале, дар ҳолате ки видварения мекунанд, ё 3 моҳа маҳкам мекунанд, ё 1 сола, ё ки 3 сола, ё ки 5 сола. сафаров нависондай: акаҷон, ман двойной гражданин РФ ҳастам, ман военни билет дорам, ман метавонам тоҷикистон рафта акаҷон? як чизи дигарам ба ҳамин савол қайд карда бигзарам ки мисол нафароне ки двойной гражданство доранд ва ин мобилизатсияи Федератсияи Россия низ ба уворам тааллуқ надора бигем мешавад, чунки ва ё шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонам доранд. мехоҳанд ки ба Тоҷикистон биёянд, оиди двойной гражданство дошташон бе ягон мушкилӣ ва ё метавонанд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёяну увора маҷбура ки ба учёти военнӣ дохил накунанд. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.